ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. 2-3 сол пеш ҷангвари тоҷикро дар UFC дидан барои мухлисони тоҷик орзу буд. Акнун бошад ҷангварони тоҷик на танҳо ба UFC шомил шуданд, онҳо дар он ҷо бо баромадҳои худ исбот карда истоданд ки нақшаҳои калон ва ҷиддӣ доранд. Дар ин навор мо дастоварҳои онҳоро дар UFC дар соли 2025 ҷамъбаст мекунем ва фикри худро мегӯем ки кадоме аз онҳо аз ҳама зиёд муваффақ буд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва дастафка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати шифофармо. Дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати шифофармо дар хизмати шумо. Дар оғози сол дар ташкилоти UFC 4 ҷангвари тоҷик буд, аммо мутаассифона дар охири сол 3 тоаш монданд, чунки UFC бо Лоик Раҷабов шартномаи нав набастанд ва акнун ӯ дигар ҷангвари UFC нест. Лоик яке аз дурахшонтарин ҷангварони тоҷик аст, лекин мутаассифона аз сабаби осебҳои худ соли 2025 ӯ дар UFC ягон муҳориба гузаронида натавонист ва хориҷ шудани ӯро аз UFC ба назар гирифта дар рейтинги худ мо ба ӯ ҷои 4-умро медиҳем. Акнун Лоиқро роҳи нав ва ташкилоти нав интизор аст, ки мо бесаброна идомаи карьераи ӯро дар ташкилоти нав интизор мешавем ва боварӣ дорем ки Лоиқ боз аз худ эълонҳои калон карда метавонад. Муин Гафуров дар ду муҳорибаи аввали худ дар ташкилоти UFC шикаст хӯрд ва бисёриҳо умеди худро аз ӯ канданд, лекин Гафуров таслим нашуд ва хатогиҳои худро ислоҳ карда ҳамаи корро тағйир дод ва дар ду муҳорибаи охирони худ ғалаба ба даст овард. Гафуров дар соли 2025 танҳо як муҳориба гузаронидааст ва охири сол бояд ки боз як муҳорибаи дигар мегузаронид, лекин мутаассифона осеб гирифт ва баромад карда натавонист. Аммо муҳорибаи навбатии худро Муин аллакай рӯзи 7 феврали соли 2026 мегузаронад, ки рақиби ӯ боз як ҷангвари сахти дигар Якуб Виклач хоҳад шуд. Аз ҳамин сабаб дар рейтинги худ мо ба Муин ҷои 3-юмро медиҳем. ҷои дуюм, мо бисёр фикр кардем, ҳамаи чизро муқоиса кардем ва ба хулосае омадем ки ҷои дуюмро ба Мухаммад Наимов медиҳем. Наимов аз ҳама ҷангвари фаъолтарини тоҷик аст, ки дар соли 2025 3 муҳориба гузаронидааст. Дар 2 тоаш пирӯз ва дар 1 тоаш бошад мағлуб шудааст. Муҳаммад соли 2025-ро бо ғалаба оғоз кард, лекин мутаассифона бо ғалаба ба анҷом расонида натавонист. Дар 2 соли карьераи худ дар UFC Муҳаммад 7 муҳориба гузаронидааст, ки ягон ҷангвари тоҷик дар UFC ба монанди ӯ фаъол нест, лекин Муҳаммад дар UFC 2 бохт дорад, ки ҳар дуаш фавран рух додаанд. Як бохт бо тариқи нокаут ва як бохти дигар бо тариқи сабмишн ва ҳар дуи ин бохтҳо дар раунди 3-юм рух дода буданд. Аз ҳамин сабаб мо Муҳаммад Наимовро дар ҷои дуюм мондем. Умедвор мешавем ки дар соли 2026 ӯ боз ҳам ба қувваттар баргашта бо ғалабаҳои худ мухлисонашро шод мегардонад. Акнун мегузарем ба якум рақами рейтинг Нурулло Алиев. Нурулло Алиев дар соли 2025 ду муҳориба гузаронида дар ҳар дуаш пирӯз шудааст. Як муҳориба аввали сол ва як муҳорибаи дигар охири сол гузаронида соли 2025-ро бо ғалаба маҳкам кард. Лекин сабаби ӯро дар ҷои аввал мондан на танҳо ин ду ғалаба аст. Яке аз сабабҳои дигар ин аст ки ӯ ягона ҷангвари бебохти тоҷик дар ташкилоти UFC аст. Ҳамаи мо шумо медонем ки дар UFC садҳо ҷангварон баромад мекунанд, лекин ҷангварони бебохт хеле каманд, ки яке аз онҳо варзигари тоҷик аст. Ҷангвари бебохт будан душвор аст, дар UFC баромад кардан ва бебохт мондан боз ҳам душвортар аст. Дигар сабаб он аст ки ӯ аз ҳама ҷангвари ҷавони тоҷик дар UFC аст. Ҳамчунин ӯ аз ҳама ҷангвари машҳуртарини тоҷик аст. Барои ҳамин мо ҳамаи ин чизҳоро ба назар гирифта ҷои якумро ба Нурулло додем. Баъди охирон ғалабаи худ Нурулло эълон карда гуфт ки акнун кӯшиш мекунад ки фаъолтар бошад ва зуд баромад кунад. Мо бошем ба ӯ барор хоҳонем ва орзумандем ки то анҷоми карьераш ҳамин гуна бебохт равад. Акнун бошад дӯстон, шумо метавонед дар комментария рейтинги худро нависед. боварӣ дорем ки ба дигарон низ шавқовар хоҳад шуд. Дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.